соат ба вақти программа расода ҳаст ва то оғози барномаи хабари 3 соати дигар дорем ва пеш аз он ман барои шумо Сархатти мавзӯъеро хоҳам гуфт ки дар барномаи хабарӣ тафсилоташ пешниҳоди шумо азизон хоҳад шуд ва боварӣ дорам ки чун ҳамеша дар барномаи хабарӣ ки дар пахшу мустақим ва дар ҳамин ҷо яъне дар озоди видео пешниҳоди шумо мешавад моро танҳо намегузоред. дирӯз мусулмонони саросари дунё иди қурбонро таҷлил карданд. аз ҷумла дар Тоҷикистон низ ин ид дар пасманзари таҳдиди ҷарима барои дастархони пурдабдаба ҷашн гирифта шуд. мисли соли гузашта имсол низ мақомот хостанд ки маъракаи идгардаки кӯдакон маҳдуд шавад ва дастурхони идона серхарҷ набошад. мақомоти кумитаи дин як ҳафта пеш ҳушдор доданд ки дар рӯзи иди қурбон дар хонаҳои сокинон рейд мегузаронанд ва соҳибони дастурхонҳои пурхарҷро то 5000 сомонӣ ҷарима мекунанд. баъзе сокинон мегӯянд маълум нест ки дастурхони бо дабдаба гуфта чиро дар назар доранд ва дақиқ гуфта нашудааст ки ба рӯи дастархон чиро бигзорем ва чиро не. ба ҳар ҳол дар барномаи имрӯз хоҳем дид ки то куҷо ҳушдори мақомот аз сӯи мардум ба инобат гирифта шуд ва ҳамзамон шумо бинандагони азиз имкон хоҳед дошт ки бубинед муҳоҷирони тоҷик дар Русия иди қурбонро чӣ гуна таҷлил карданд. ҷазо барои гузоштани лайкро сабуктар мекунанд. дар Тоҷикистон тарҳ омода шудааст ки марбут ба таъини ҷазо барои барангехтани кинаву адовати миллӣ ва мазҳабӣ аст. афроди огоҳ аз тарҳи нав мегӯянд ки дар сурати қабули пешниҳодҳо ҷазо барои ин гуноҳ ҳам ҷиноӣ ва ҳам маъмурӣ хоҳад шуд. ҳоло барои барангехтани кинаву адовати миллӣ ва мазҳабӣ то 5 сол ва дар ҳолатҳои вазнин то 12 соли зиндон пешбинӣ шудааст. вале суоли асосӣ ин аст ки сабукӣ ё вазнинии гуноҳи муттаҳамон аз рӯи кадом меъёр муайян ва ба онҳо ҳукми зиндон ва ё ҷарима таъин хоҳанд кард. баъди камтар аз 3 соати дигар бо мо биёед ва дар ин маврид маълумоти муфассал хоҳед гирифт. талаби Роскомнадзор аз Google. агар тарғибу ташвиқи ҷамоматҳои эътирозӣ мутаваққиф нашавад, Русия аксуламал нишон медиҳад. ин талаби идораи нозири мухобироти Русия баъди он садо медиҳад ки дирӯз дар ин кишвар садҳо эътирозгар боздошт шуданд. Роскомнадзор дар ташкили гирдиямоҳиҳои ахир нақши шабакаи YouTube-ро кам намедонад ки мутааллиқ ба Google аст. чуночаро ин мавзӯъ дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо хоҳад гашт. баъд аз камтар аз 3 соати дигар нигоҳҳо ба сӯи Туркманистон. дирӯз Дмитрий Медведев, сарвазири Русия, бо сафари корӣ ба ин кишвари Осиёи марказӣ рафт. сафари Медведев дар шароити сурат мегирад ки дар ин авохир овозаҳои зиёде атрофи саломатии президенти Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов мечархад. ҳатто моҳи июли имсол дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва баъзе аз расонаҳо хабари марги Бердимуҳаммадовро нашр карданд, вале дертар онро рад намуданд. телевизиони давлатии Туркманистон гуфта буд ки таътили президент 15 август ба поён мерасад. ва ҳамчунин дар барномаи имрӯз аз саргузашти ҷавондухтаре барои шумо нақл мекунем ки орзуи ягонааш ба пӯ хистан аст. волидайни ин ҷавондухтар мегӯянд бо иштибоҳи духтурон ӯ фалaj шуд ва барои муолиҷааш имкони зиёд надоранд. агар ин мавзӯъ барои шумо ҷолиб аст, пас бо мо биёед. тавре ҳам гуфтам соати 1 ба вақти Прага, соати 2 ба вақти Русия ва соати 3 ба вақти Душанбе мо ҳамаи шуморо дар пахши мустақим мунтазир мешавем.